алейкум, подписчикои дилҷони ман, бародаро. Бозиро сар додагем, бозии се. Дар бозии 10,150 дона билета. Як дона билет 500 рубля, ба тоҷикӣ 75 сомонӣ мешавад. Ҳамагӣ дар бозии 150 та приза, 5 та Opel Astra Asha. 5 та Opel Astra Asha ба 75 сомон соҳиби Astra Asha меши. Бародар дилҷон, дастгирӣ мекунем, ятаи мегирем. Уже чандташ рафтак. Ҳамин призо обши 150 дона 75 сомона. Душанбе сити WhatsApp поёнда мебуроям, инҷа мебуроям. Душанбе сити WhatsApp ҳамаш мебуроям инҷа. 75 сомона билет, 150 дона приза, 5 та Astra Asha ашка меган. Бухой ашкара мегирӣ, бухой 60,000 сомон. Бухой да ҳамун 60,000 сомон мерем. Ҳамин мошини маъқули хитам мегирӣ дар бозор. Мақсад ки якта конверти 100,000 рубла 15,000 сомонӣ, якта конверти 50,000 рубла 7,500 сомон мешавад. 20 та конверти 10,000 рубла, 10 та конверти 20,000 рубла, 40,000 рубла, 30 та 10,000 рубла, 20 та 5,000 рубла. бачаҳо кӯшиш мекунем мегирем. ба 75 сомон соҳиби ашка мешавад, соҳиби намқадар чизо мешӣ. иншоалло дастгирӣ мекунем, ятаи мегирем. бародарои дилҷон, бозӣ беҳтарин бозӣ мешавад, супер бозӣ мешавад. агар ҳамин бозӣ агар ҳамин моҳи июнда агар тамом шавад, билето тамом шавад, $1,000 дига бо падарка. агар ҳамин видео 10,000 лайк бигирад, бо $1,000 дига бо падарка. дута приз дига дополнительно мешавад. агар ҳамин видео 10,000 лайк бигирад, ҳамин моҳ тамом шавад, билето $2,000 падарка мешавад. Яташ шава, яташ нашава, $1,000 падарка мешавад. $1,000 бачаҳо, $1,000 падарка мешавад. ин дополнительно мешавад. мақсад билето тамом шиду, ҳамин моҳу 10,000 лайк нагирифт, яташ мешавад. ё ки 10,000 лайк гирифту, билето ҳамин тамом нашид, ҳамин моҳ, мақсад ки яташ мешавад. барои кӯшиш мекунем бародаро, ҳарчи тезтар мегирем билеторо, тезтар тамом мекунем. бозӣ беҳтарин бозӣ мешавад, беҳтарин бозӣ мешавад, супер бозӣ мешавад. бачаҳо бе ягон камбудӣ иншоалло кӯшиш мекунем ки бигзаронем. ҳамаш вобаста аз шумо бачаҳо. ҳамин қадр барвақттар бигирем билеторо, ҳамин қадр барвақттар чӣ кунем, тамом кунем бозиро, ҳамин қадр хубтар мешавад. иншоалло бо бозии нав зад пеша. айда зурош, айда беҳтарош, айда ютубо мекафонем бачаҳо. ба лайк шапак лайкам хали мушапак карда мемонем бачаҳо, ки хали ҳама бибинам. ток да буроя ҳамин видео, ток да буроя ҳама бибинам. 500 рубла 75 сомон меша, ҳеҷ пуле нест. мақсад баъзе одамо я обедшон намешавад, я завтракшон намешавад. бачаҳо кӯшиш мекунем барвақтарак буд кунем. я дастгирии шумо дар кор мешавад. дастгирӣ фақат лайку ятаи билет гирифтан тамом, дига ягон чи нест бачаҳо. шумо ягон чи намеравад дига. паноҳтон ба худо, сиҳат бошед, худованд нигаҳбонтон. дар паноҳи Аллоҳ бошед.